расми духтаре ки дар масҷид худро уриён кард ва ба расм гирифта дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн карда буд, хостам дар ин бора каме ба шумо маълумот диҳам. ҳодисаҳои шармовар ва монанд ба ғарибиҳое ки духтарони мусалмон ба ин корҳо даст зада истодаанд. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи корубони умр. аз шумо ҳаминро илтимос мекунам ки дар зери видео лайк гузоред, то ин ки аз ин ҳолатҳо бохабар шаванд ва ибрате бар хоҳарони мову шумо низ шаванд. зеро бар ҳамаи мову шумо маълум аст, айни замон ин ҳодисаҳо дар сомонаҳои иҷтимоӣ паҳн гардида истодааст. дар асри 21 қарор дорем. пешравӣ ва тараққиёт дар ин дунё пеш рафта истодааст. бо ҳамин тариқ дар байни инсонҳо низ шарму ҳаё, номус ва тарсидан аз худованд низ аз байни мо инсонҳо дур шуда рафта истодааст. масалан, 2 вирусе ҳаст ки аз коронавирус дида бадтар аст. барои чӣ коронавирусро мисол овардам? зеро худ тасаввур кунед ки соли 2019 ба 20 ҳамин коронавирус тамоми ҷаҳонро ба ларза даровард ва то имрӯз ҳоло ҳам давом карда истодааст. аммо инсонҳое ки ба ин корҳо даст мезананд аз коронавирус дида бадтар аст. инҳо чӣ ҳастанд? албатта яке инстаграм ва дигаре тикток мебошад ки ин балое бар сари мо инсонҳо оварда истодааст. одамон барои ҷамъ кардани лайк ва обуначии зиёд чӣ корҳое карда истодаанд. ҳатто занҳо, яъне апаву хоҳарони мову шумо дар ин саҳифаҳо барои ҷамъ кардани обуначӣ худро ҳар гуна расм гирифта мегузоранд. мақсад якест: чӣ гуна диққати дигаронро ба худ ҷалб гардонанд. бисёре аз шумо шояд барои ман бигӯед ки ту ҳам аз мо лайк хоста истодаӣ ку? ба ин саволи шумо чунин ҷавоб медиҳам: дӯстон, ман барои фоидаи худ лайк намепурсам, зеро ки ҳамон лайке ки шумо мегузоред сабаби паҳн гардидани ҳамин навори ман мебошад ва аз ин навори мо бисёриҳо мебинанд ва ба худ каме ҳам бошад чизе мегиранд. фикр мекунам фоидаи хубе ба даст меоранд. албатта агар ба фоидаи дигарон бошад, савобаш бар шумо низ мерасад. биёед аз мавзӯъ берун набароем. барои ҳамин бемории як лайк инсонҳо ба чӣ омода шуданашонро дида баъзе вақтҳо дар ҳайрат мемонам. дар саҳифаҳои иҷтимоии интернет расм як духтар паҳн шуд ки мусалмон набуд. ӯ сатри аврати исломӣ пӯшида ба дохили масҷид даромада як расми фаҳш гирифта дар интернет мегузорад ва ин расм ҳам қафаси синаи ӯро нишон медиҳад. ин расмро зиёде инсонҳо муҳокама карданд. бисёре аз одамон мегуфтанд ки фотошоп ҳаст, аммо дигарон мегуфтанд барои машҳур шудан ин корро кардааст. ва ин расм дар ҳақиқат расми духтаре ҳаст ки ба ин кор даст задааст. албатта ин ҳама ҳодисаҳое ки рӯз то рӯз рух дода истодааст шояд аз нишонаҳои қиёмат бошад. дӯстон, танҳо хоҳиши онро дорам ки худованд бар ҳамаи мо мусалмонҳо имонро боз ҳам дар дили мо мустаҳкам мегардонад.